و نمیکنم فراد نمیکنم آخه بغیر همی حرد بغیر همی حرد دیگه یگان کسی غربی را پیامبر نمیگه میگم انشاءالله وقتی گوش که حضرت محمد وقتی حضرت شدن نشده چند ҳамада салому алайкум бардор, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. имрӯза видео мувофиқи дархости як бародар мешавад ки дар инстаграм ма як видео рӯй кардан. Видео хеле ҳам даҳшатнокай, видео хеле ҳам безебай. Инстаграм ма агар касе надонад дар болои экрани шумо баромадаги вид метавонед намҷа нависен ва дигар корои марам следӣ кинед ки мисол дар ютуб видео дароз бурад дар уҷа калта пеш аёне ки дар иҷа мебурад дар уҷа мебурян аллакай. Ин видео чӣ гуна даҳшатнокай, чӣ хел даҳшатнокай. Основной дар бораи ки ман ин видео бояд гап занам, мақсади ман муроҷиат ба худи бародар Раҳими Ғармӣ астай. Саволи ман ба шумо чунинае ки оё дар бораи ҳамин хел гурӯҳҳо шумо дарак дорен, оё дар бораи чунин одамое ки ҳамин хел ба худшон як сообщество тайёр карда шуморо чунин ном мегиранд, шумо в курсе ҳастен? Ман намедонам ака ин видео мерасад шумо намераса ё ин ки дар ин ҷавоб мегӯед намегӯед, худ ҷавобам агар нагӯед, лекин ҳамин чизҳоро ба назар бигирен. ҳатто ҷавоб гуфтани шумо дар кор ҳастае ки шумо бароен дар ҳамин бора гап занед ки мардум ба ҳамин роҳ наравад. як бори навози гӯш мекунем ки дар иҷа чӣ гуна даҳшатае. گوش کن یگان کسی نمیجا قبول نکرده است کسی رحیمی غرمی پرست که اونو قبول نمیکنم فراد نمیکنم آخه بغیر همی حرد بغیر همی حرد دیگه یگان کسی غربی را پیامبر نمیگه میگم انشاءالله وقتی گوش که حضرت محمد وقتی حضرت شدن نشده چند و گفتی تو چند کس باید پرینیمت کرد یا اون کس پرینیمت نکرد با شمشیر در برآورد آدم‌ها را کشتن از سرکب و دیگران بازی تو را گوش کن این همه آدمی که این همه قبولش کرده گه برای ما ریمیشپک کنیم که همه رحیمی غرمی را قبول کنش مو آخه گوش کن گپا پروسا کو آدم فهمده سی رنگی محمد خیلی رنگ حیوان رفتار نمیکنه که آدم‌ها را بزنه اون همو که گوش کن گپا اون همو این محمد پیغمبر نه یخدش ها بعد دیگرو را این همه خیلی چی کرده گه یا مقصد جمع کرده گه همی خیلی برای چی با قدرت خدای او گوش کن برای چی همه شما گروه پر محکم نمی اسم محمد پرست هم خیلی همه تو محمد شما را گفتگی که حقورت کسی هم خیلی میگه бародор омада фарқ надора ки ҳозир бисёриёт медора яхеш мега барои просмотр кард, барои сум кард ин видеора чӣ дар кор буда меёра баровардани сус. Мада фарқ надора шумо чӣ мегӯед, вообще не шумо да ма умуман дахолат надора. ҳатто ма дар ҳамин видео реклама ҳам намемонам, лекин шумо всё равно гаптона гап мезанед, мада пофигай шумо чӣ мегӯед. лекин ин корро ма бояд мекардам, ма ин гапа бояд мегуфтам, барои ки қадар гапа қадар маълумота мерасонӣ, ин чизи муҳимае ки ман ира бояд бугум. ман найда будам, ман ин группара бо фикр накунед, группада ман ҳастам, ман бо шумо медонистам дар ин группа чӣ гугум. ира як бародар рӯй карда дар инстаграми ман. Просто вақте ира гӯш мекунӣ, ман ира ҳамин шав гӯш кардам, ҳар қати видео кардастам. Гап тагун мекунӣ. ин чӣ даҳшатае дар ин аср, дар ин замона, халқе ки дар дуруни оилаи мусалмон ба воя расидагӣ, чӣ хел шумо як одами оддира баробар ба паёмбар мекунед ва боз дар симои ин паёмбара шумо паст мезанед ки ва ин хел мекарду хел мекард ба шамшер, а ин мисли он неста, ин астағфирулло. Чӣ гуфтаистед шумо? Агар имконият боша, бародар акай Раҳим, ту худат дар ҳамин бора бубуро гап зан ки бародаро огошен, бедошен. Чӣ гуфтаистед шумо? Барои он хотире ки пака ҳозир чӣ хеле ки ман хавақ дарак надоштам, худам дарак надошта бошӣ мумкин дар ин бора. Аллакай дарак дорӣ, аллакай дидисти ки ҳамин кор астаи уже в курси ту видеоро да ту бирасонанд. Бародарое ки агар ки имкон дорен бирасонед, ҳаракат кунед видео паҳм шавад то ки бираса. Вақте ки дарак ёфтӣ, бубуро ҳатман гап зан. ҳамон одамое ки туро тарафдорӣ мекунанд, одамое ки туро дастгирӣ мекунанд, албатта барои пешрафт, барои чӣ кардан одамо мехоҳанд ки худшона ба як одами баробар кунанд ки дар ягон соҳа муваффақ шуда. Ин нормал не. Як кас илҳом, як кас да кумир мешавад, як кори як кас илҳомаш меояд. Бале, лекин ура ҳамчун паёмбар қабул кардан, ман фикр мекунам ки хитонам ба ин гапи ман розиен ки дуруст нест. И дар кадом дар куҷо омадагие ки одами зиндаи ки мегарда дар байни шумо вая бигирен, шумо паёмбар бугед. Пипеца просто. Паёмбари хотима ёфтага. Паёмбари мегӯ хотима ёфтага. Не, вообще е беақлии даҳшат, е ман намефаҳмидам. Бародаро видеоро куҷое ки метавонед максимально дастгирӣ кунед ва максимально панш кунед, фикр накунед барои
оли медроян менависанд ки шумо барои сум чӣ карда ҳама ман реклама наемонам дар ҳамин видео шумо дидесен ки ман ягон чара реклама накардам ки ман чандта ширкатҳо қати ҳамкорӣ мекунам муҳим ба дар ин нестай муҳим ман имкон дорам ҳамин кора паҳн кунам бирасонам дар одаме ки гап зана ҳамин хеле беақлора раҳ бигира пешона ҳамин кора ман кардаистам ки бираса ҳаракат кунем бираса ба гӯши ҳам одам худаш буроя бигӯя астанавӣ тез чӣ кардесен шумо ҳамада хайр